Салом алейкум бародаро, подписчикои канали Панҷ ҳунар. Нигоҳ кунед. Внимательно. Соҳибаш чӣ мега? Соҳибаш мега инами вақте ки сведа мезанам вангас мекунад, звук мебурора. Ин звук бародаро звуки мисол тен наметавона шида. Барои тен ягон звук намебурора. Фақат ана платам наметавона шида. Ина схемара нигоҳ кунед ки набу паят хурдагиай, кадоми паятиш кадай. Ана дин вариант, инами сеин вариант, инами звук вақте ки тогда мезане напряжение ки баланд ки меоя, ана звук мебурора. И бояд то охироз инами тугаҳай. Ана ки барои ҳами чико кадам дар ко бачаҳо. Ман инҷа чӣ мондагиам? Нигоҳ кунед. Ман инҷа салидор мондагиам. Нигоҳ кунед. Салидор. Якам камтарак руған мечаконем. На? Мисол камтар руған мечаконем. Баъд дигим салидора мекунем. Ами даранда мисол барои иҷа подшипник дора. Аммо подшипникаш ки мисол хурда ки меша ина. Ана ки нигоҳ кунем. Ана ки ба айторуш руғанберди я мечаспонем. Мечаконем. Нигоҳ. Салидороро абра нада ҷо. Так, ин ҳамин ҷое ки салидор кадагиам. Нигоҳ кунед. Ана нигоҳ кунед бачаҳо. Ҳаминҷа туга бад. Ина дидед? Ина уже от идо корда дромад. Бародаро. Шумо хоҳиш мекунем ки мо ҳам дарсҳои бепал барои шумо нишон медиҳем. Шумо ҳам илтимос канала дастгирӣ кунед. Ҳамин ман орзу дорам ки ҳамин каналам 10,000 подписчик шава. Бас ҳамақа. Ина мисол ман ҳамин роҳҳоро барои ҳар яктаи шумо нишон додистам. Шумо ҳам як дастгирия фаромӯш накунед барои пешравии канали мо. Инами мисол сведа мезанем дигар от эдо культурни кор мекунад. Хоб, зинда боше бародаро.